муҳимтарин масъалаҳои ҷаҳонӣ вобаста ба экосистемаи табиат ин масъалаи об ва ҳифзи пиряхҳо мебошад. Пиряхҳо неъмати бебаҳо ва яке аз манбаъҳои асосии захираҳои об ба ҳисоб рафта, нақши онҳо дар таъмини кишварҳои дунё бо об ва сероб гардидани дарёҳо муҳим аст. Бо зикри ин нукта роҳбарияти Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши байналмилалии илмии назариявиро дар мавзӯи тағйирёбии глобалии иқлим ва таъсири он ба ҳолати кунунии пиряхҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз бахшиданд. дар ҳамоиш олимону муҳаққиқон аз донишгоҳи Мичигани Шарқии Амрико, Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ва омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳ иштирок намуданд. зикр шуд ки пиряхҳои кишвар на фақат сарчашмаи саршори об, балки манбаи ҷалби сайёҳон ҳастанд. ҳамоиш дар донишгоҳи омӯзгорӣ фарогири мавзӯъҳои гуногун буда, аҳамияти ташаббуси президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар мавриди эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро бозгӯӣ мекард. пиряхҳои набзони Тоҷикистон ва роҳҳои пешгирии хатари онҳо, ҳалли масоили глобалии об, ҳифзи пиряхҳо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ва нақши пешвои миллат. ҳолати ҳозираи пиряхҳои кӯҳи Дукдон, қисми шимолии қаторкӯҳи Ҳисор аз мавзӯъҳои асосии ин ҳамоиш буданд. гуфта шуд ки ташаббуси президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таваҷҷӯҳро ба ҳифзу омӯзиши пиряхҳо, ки ҷузъе аз сарвати бебаҳои миллӣ ҳастанд, дар кишвар ва минтақа афзоиш хоҳад дод. зеро аз ҳолати пиряхҳои Тоҷикистон вазъи таъминот бо об дар кишварҳои Осиёи марказӣ вобастагӣ доранд. бояд гуфт ки пиряхҳо сарвати гаронбаҳои манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ на танҳо барои мамлакатҳои Осиёи марказӣ, балки барои аҳолии тамоми сайёра ба ҳисоб мераванд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба ҳифзи муҳити зист ва муҳофизати пиряхҳо таваҷҷӯҳи бештар равона гардид. ташаббусҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт бо пешниҳоди президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ бо ҷонибдории зиёд қабул ва мавриди амал қарор дода мешаванд.